салому дуруди бепоён дӯстони азизам, макаса хуш омадед ба канали оилавии мо. Ҳар яки шуморо ба ин моҳи мубораки рамазон табрик гуфта, аз забони шоирон чунин гуфтаниям: бошед пазиро рамазон меояд, як моҳа ба ҳайси меҳмон меояд. Бо ҳар қадами мубораки он аз ғайб файзу баракат ба хонадон меояд. бо ёди худо агар нишинед ин моҳ, анвори худо аз осмон меояд. машғул ба зикру ҳақ забон чун доред, санг аст агар дил ба забон меояд. аз ҳар чӣ ҳаром аст агар паҳрезед, оромиш аз он ба ҷисму ҷон меояд. бар покии қалбу халқи худ чун кӯшед, мақбули худои меҳрубон меояд. чун моҳи таровеҳу тасобеҳ аз он, алфози худо зи ҳар макон меояд. пирӯзӣ касе ёфт чу бар сустии худ, ӯ аз ҳама арса қаҳрамон меояд. санҷиши иродаву суботу сабр аст, ин кор зи дасти пурдилон меояд. бо нафс ҷиҳод бас ки бошад рӯза, ҳар сол барои имтиҳон меояд. дӯстони азиз, бо сабр бошед. моҳи шарифи рамазон як бори дигар муборак. хайр, то видеои оянда.